бочка дорем акаҷон. Истеҳсолҳои заводҳои хуҷандаи сифатҳои беҳтаринае. Эрон мегам Голок. заводҳои Ленинский район мегам. Дорем голоки 4 дорем, ду намуд. Нархошон нархои оптовияи аробаҳо чанд намуданд. Аробаҳои хитоӣ ҳастаи, российский ҳастаи. Ай чӣ фарқ мекунад ҳардуш як не? Ҳардуш як хеле килош фарқ мекунад, сифати фарқ мекунад. ин 12 кило мебурад, ин 13 кило мебурад. Ҳастаи наваё пенаплексан, се намуд размер дорад. Размери 2 дорад, размери 3 дорад, размери 5 дорад. Утуплетилои наи кнаф ҳастаи, рулонакии 16 квадратаи, толои узбекияи 10 квадратаи, истеҳсоли Ӯзбекистон сифатҳои нағзе, толи қумӣ меган. Ё битуман ака, битумои сатилакӣ меган, битуми тайёр кардаги он праймер. Хай ё утуплетилои кнафан, ям устоху чо медунанд. Ин чизоя камени вата меган, истеҳсоли он сетка дорем, сеткаҳо барои стяжка. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Ҳамон голокҳои тоҷикия ака. Голок. Заводҳои Ленинский район мегам. Дорем голоки 4 дорем, ду намуд. Нархошон нархои оптовияи, тунукаш метраш ай 9 сум 50 тин сар мешавад, бо ғавз дорад 12 сум 50 тин. Баъд дорем уголоки 5 дорем ака. Дора уголоки 5 метраш 13 сумай, бо дора 16 сумай, бо дора 20 сомунай, се намуд. Баъд акаҷон на поёнтарак да. Алло. Озиён. Поёнтарак да акаҷон дорем уголокҳои 6, уголоки 6 мон. Тунукаш 20 сомунай, ғавсиш 28 сомун ака, нархҳои оптови. Ака иҷа ароба дорем. Аробаҳо чанд намуданд. Аробаҳои хитоӣ ҳастаи, российский ҳастаи. Иҷа дорем аробаи намисол, аробаи кабут. И аробаҳои кабут 380 сомон нархҳои оптовиша акаҷон. Баъд аробаҳои сурх ҳастаи 380 сом. Бо ин намуд аробаҳо ҳастаи акаҷон, ё нархошон 300 сомон ака. Бо ин намуд аробаҳо ҳастаи 320 сомон ака. ин намуд аробаҳо ҳастаи сифатҳои нағзтарак 370 сомон ака. Ҳоз ай чӣ фарқ мекунад ҳардуш як не? Ҳардуш як хеле килош фарқ мекунад, сифати фарқ мекунад. Ин 12 кило мебурад, ин 13 кило мебурад. Ин сифаташ нағзтаракай, оҳанош ғавзтаракай, балонош бақувваттарай, тағораш камтар вазнитарай. Сифаташон фарқ мекунад, нархошам айбои ҳамин фарқ мекунад. 320 сум, иш 370 сум ака нархои оптови. Бо инаи сурхо омадагиян, ёям хитоия, ине ки сифаташ нағзай ака. Ё 340 сомон акаҷон. Макони аробаҳо. Ҷа бо балоношам ҳастаи. Балона ҳамаш комплексабилат намедонам мешавад, ҷа ҳамаш отдельно. Ака ё. Ҷа дорем иҷо утеплителиан акаҷон. Ана пенаплекс ҳастаи, наваё пенаплексан, се намуд размер дорад. Размери 2 дорад, размери 3 дорад, размери 5 дорад. Ҳамаш нархошон як хеле квадратошон фарқ мекунад ака. Квадрати мақсад размери 2 15 квадратаи, размери 3 10 квадрат, размери 5 576, қариб 6 квадрат. Нархошон як хеле, як пачкаш 180 сомон акаҷон. Оптови. Баъд утуплетилои наи кнаф ҳастаи, рулонакии 16 квадратаи, нарх ҳозираш да ана 230 сомон бо чоркунҷаш ҳастаи. Чоркунҷаш 12 квадратаи ва иш 235 сомон. ин стикловатои Арианаи эронӣ ҳастаи, ё данами ҳамин нархошон 135 сомон акаҷон. Ино ҳамаш як, Тол дорем акаҷон, толои ӯзбекияи 10 квадратаи, истеҳсоли Ӯзбекистон сифатҳои нағзе, толи қумӣ меган ёя. Бо устоҳо хучон мефаҳманд истифода бурдагиян. Ин толо акаҷон нархи оптовиш 50 сомон ака. 10 квадрат. Бо дигар намудаш ҳам ҳастаи? Дигар намудош ҳастаи, кам мондагияй, иҷа толи ана кони бодом меган, ва танаш надписҳои эронӣ ҳастаи ва ё 170 сомон данами нархошон. Ё битуман ака, битумои сатилакӣ меган, битуми тайёр кардаги он праймер битуми истеҳсоли Ӯзбекистонай, як сатилаш 18 килограмм дорад, нархошон 225 сомон, нархҳои оптови. Сифаташон сифатҳои беҳтаринай. Хай ё утеплителои кнауфан, ям устоху чо медунанд, истеҳсоли Қазоқистонай, сифатҳои нағзе, 12 квадрат дорад, 235 сомонай нархш.
нархҳое ки аввали 2026 моҳи январ. баъд акаҷон инҷа дорем мо ин чизоя камени вата меган истеҳсоли ӯзбекистонай. иам барои утиплит истифода мебарам. ай бо устуҳо хушон мефаҳмад чанд намуди истифода бурда мешавад. ба ҷои андоваи ҳамахи устуҳо истифода бурда истанд. сифатош сифатҳои нағзай ё пулот дӯздоран хай ё ҳозир пулот дӯсти 30-40 нархошон як пачкаш 576 квадрат дорад. нархаш як пачкаш 170 сомон ай. инҷа акаҷон сетка дорем. сеткаҳо барои стяжка дорад чанд намуд размеро стандарт 2:1 бо мешавад размерои 1.85 ба 85 мода фақат размерои 2:1 мешавад. размерои 2:1 дора 5:5 сими тунук сими ғавз дора 10:10 сими тунук сими ғавз средни 3 намуд бо дора 15:15 дора ана бо 18:18 дора 18:20 дора чанд намуд дора. нархошон нархошон фарқ мекунад ивай размер кати ҳо нархошон фарқ мекунад. ҳамаш нархошон ҳар хела кай нархоша бо тамосе ки биромадам нархошон гап мезанем. инҷа чанд намуд аст печкорам гап задаравем печкоҳои ӯзбекӣ 1000 сомон. 1000 сомон ана бочка дорем акаҷон истеҳсолои заводои хуҷандай сифатҳои беҳтаринай. эрон меган технология эрон кати истеҳсол мешавад. яки заводои тоҷикистонай заводои хуҷанди худмат порошок шаюҷа меёра иҷода тайёр истеҳсол мешавад. Яктонага дорем акаҷон нархҳои яктонага 1050 сомон нархҳои офтобишай дуқабата гуфтагиша дуқабатао 500 литра дорем акаҷон 500 литраш 550 сомай. якним тонага дорем 1750 сомай. ду тонага дорем 2350 сомон нархҳои офтоби. общий ҳамачи аст бесин басо адресон номеротон ака адресо тахтабозор шаҳри ҳисор. рақамҳои телефон 987 66 88 22. дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат.